ассалому алайкум дӯстони азиз. 2 моҳ пеш дар як наворе дар бораи зарари тамошои наворҳои фаҳш, яъне зарари тамошои порнография суҳбат карда будем. бениҳоят зиёд мардум миннатдорӣ нависанд ва гапҳои хубам ба мо нависанд. аз ҳар як шумо ман низ миннатдор ҳастам. Инчунин дар таги ҳамон навор зиёд одамон оиди зарари мастурбатсия, яъне худризоӣ савол карда буданд ва таги ҳар як навор инчунин гӯем ки дар поштам ин саволҳоро медиҳанд. имрӯз дар бораи ҳамин суҳбат мекунем ва инчунин дар охир ба якчанд саволҳои омадаи шумо дар ин мавзӯъ ҷавоб мегардонем. якчанд гапҳое аст ки шахсе ки ин корро мекунад ё намекунад, яъне саратон мешавад, яъне саратони простата, ё ин ки фарзанддор шуда наметавонад ва амсоли инҳо. Ба ин саволҳо ҷавоб медиҳем. шумо саволҳоятонро дар ин мавзӯъ метавонед дар комментария нависед. насиб бошад навор карда ба онҳо ҷавоб мегардонем аз нигоҳи тиб. дӯстони азиз, пеш аз оне ки мавзӯъро шурӯъ кунам, оиди монетизатсия бениҳоят зиёд мардум ба ман нависанд ки бародар каналро, яъне ки монетизатсияшро гирон кун ва аз наворҳои худ пул кор кун. ҳамин гуна яъне ки хоҳишҳо меояд. ман миннатдорам барои ин хоҳишҳои шумо, яъне ки барои фикри манро низ кардан, вале бародарони азиз ин корро карда наметавонам. агар монетизатсия гирён бошад, дар аввалу ҳар ҷои навори YouTube реклама мемонад ва боварӣ дорам ки нисфи зиёди шумо наворро тамошоам намекунед. барои ҳамин дар кор нест. як чӣ ба худатон гирен, аз ҳамин наворҳо ҳамин кифоя аст. хуб, шурӯъ мекунем мавзӯъро. бо даст худризоӣ кардан ё бо истифодаи ягон ашё ки оқибат одам шаҳвати худро қонеъ мекунад, инро дар тиб мегӯянд мастурбатсия. мастурбатсия мешавад физиологӣ ва патологӣ. дар навор танҳо дар бораи патологӣ, яъне ҳолате ки шахс худаш вобаста аз ин амал мешавад суҳбат мекунем. инро дезадаптивная мастурбатсия мегӯянд. ин ҳолатро бисёр олимон ҳамчун бемории шаҳватпарастӣ ё сексуальное расстройство мегӯянд. зиёд бо худризоӣ машғул шудан оқибат ба он оварда мерасонад ки шахс ҳар рӯз то агар ҳамин амалро иҷро накунад, яъне ягон кори худро карда наметавонад. ҳама вақт дар сари ӯ ҳамин гуна фикрҳо омадан мегирад ва ӯро васвос мекунад ки ҳамин корро анҷом деҳ. инро навязчивая мастурбатсия мегӯянд. яъне ҳамин амал барои шумо ҳамчун як одат мешавад ва сифати зиндагии шумо албатта ки паст мешавад. акнун биёед мефаҳмам ки навязчивая мастурбатсия чӣ зарарҳо дорад. якум вақте ки шахс ҳамин амалро иҷро мекунад, яъне зиёд мекунад, барои ӯ одат мешавад, ӯ дар вақти худризоӣ одатан ҳар гуна саҳнаҳои шаҳватиро яъне ки тасаввур мекунад. яъне ӯ барои худаш дар сараш як духтари хушрӯ ва идеальнаро ба қавле тасаввур мекунад ва ин амалро иҷро мекунад. ва дар вақти худризоӣ кардан бисёр ба қавле ҳаловатҳоеро тасаввур мекунад ки дар вақти алоқаи ҷинсӣ шахс он гуна гӯем ки ҳаловат намебарад. ӯ фикр мекунад ки агар оянда оиладор шавад, ҳамин гуна ҳаловатҳои зиёдро мебинад. ҳамин ҳолат сабаб мешавад ки вақте ӯ оиладор мешавад, бо оилаи худ ҳамхоба мешавад, вале оилаи ӯ якумаш ки мисли он духтаре ки тасаввур карда буд хушрӯ нест ва дуюм ин ки дар вақти алоқаи ҷинсӣ бо оилаи худ ҳаловате ки тасаввур мекард онро намебинад. аз сабабе ки бисёр бо худризоӣ машғул шудааст ва ҳиссиётнокии узви мардона паст шудааст, ҳамин сабаб мешавад ки ӯ дигар дар вақти ҳамхоба шудан бо оилаи худ яъне ки оргазмро намебинад, яъне ба қавле тамом намекунад ва дилаш аз ҳамхоба шудан бо оилаи худ хунук мешавад. ва ҳатто пас аз оне ки алоқаи ҷинсиро бо оилаи худ яъне ки тамом накардааст, шахс рафта боз ба худризоӣ даст мезанад. дуюм зарари навязчиваи мастурбатсия ин аст ки одатан вақте шахс ба ин кор одат мекунад, ва албатта ки дар бисёр ҳолатҳо ба тамошои порно, яъне наворҳои фаҳш низ машғул мешавад. дар навори пешина дар бораи зарари тамошои наворҳои фаҳш, яъне порно, ман ба шумо маълумот дода гастам. касе надидаст, дар канал ҳаст маълумот, яъне ки метавонед ки дароед тамошо кунед. хуб, вақте шахс порно бисёр тамошо кард, инам зарари бениҳоят калон дорад ва шумо вобаста аз ин кор метавонед шавед. сеюм зарараш, яъне зарари навязчиваи мастурбатсия, яъне зиёд ин корро кардан ин аст ки чӣ қадаре ки шахс зиёд ба ин кор машғул шавад, ҳиссиётнокии узви мардона паст мешавад ва шахс метавонад ин амалро сахттар кунад ва ё аз ягон чизи дигар, яъне ашёҳо истифода барад ва ҷароҳат, яъне травма гирад, яъне ҷароҳати узви мардона. хуб дӯстони азиз, чӣ хеле ки фаҳмидед, аслан мастурбатсия, дурусттараш навязчивая мастурбатсия, яъне одат кардан ба худризоӣ ба ҳолати равонии инсон, яъне ба психика зарар дорад. бародароне ки ба ман нависанд ки оё мастурбатсия сарро кал мекунад, ё одамро беақл мекунад, ё намедонам фоизи сперматозоидҳоро паст мекунад, ё кар мекунад, ё гум мекунад, ба шумо мегӯям ки дӯстони азиз, инҳо асоси илмӣ надоранд. зарараш чуноне ки гуфтам ба психикаи инсон зиёд аст ва инам ба қавле гӯем бениҳоят ба қавле серьёзна аст. яъне шумо дигар дуруст бо оилаи худ зиндагӣ карда наметавонед. фикр мекунам ҳамин зарарҳои гуфтагиам кифоя аст ки ба ин кор даст назанед ва вақте шумо даст назадед ба муддати дароз, яъне ки ҳолати шумо барқарор мешавад. ва бояд гуфт ки дигар зарарҳо аз нигоҳи ислом низ дорад. шумо инро хуб медонед. дар ин мавзӯъ наворҳои зиёд
яъне ки аз нигоҳи дин дар YouTube бисёр аст, метавонед кобед ёбед ва онро тамошо кунед. акнун мефаҳмам ки шумо бо кадом роҳҳо метавонед аз ин одат даст кашед ва сифати зиндагиятонро тағйир диҳед. Якум имконият бошад оиладор шавед ва агар ки оиладор бошед бо оилаи худ бошед. Бале мардуми мо бисёраш ки муҳоҷир ҳастанд, ин шароитро албатта ки надоранд. Барои ҳамин ҳар нафаре ки шароит дошта бошад ин корро яъне ки анҷом диҳад. Дуюм бояд шахс яъне ки машқ кунад. вақте шумо машқи вазнин мекунед, организми шумо хело энергия сарф мекунад ва шумо вақт ва имконият ба ин кор ва ҳатто гӯем қуввам ба ин кор яъне ки намеёбед. Сеюм умуман ба ягон кори шавқувар машғул шавед. Ягон гӯем коре ки шумо аз он ҳаловат мебаред, бояд шумо ба он кор машғул шавед. Фикри шумо бояд ба ягон чиз банд бошад. Бисёр намедонам, ба хондан, ба кор, ба тиҷорат ва албатта ки ба дин. Чунки сабаби асосии одат кардан ба яъне ки мастурбатсия, яъне навиашияи мастурбатсия ин аст ки шахс зиёд бекор мемонад ва аз ин бекорӣ ӯ яъне ки зиқ мешавад ва шахс ба ҳар гуна сайтҳо медорад ва ҳамин гуна яъне ки зиқии худро мебарорад. Яъне навиашияи мастурбатсия ин ки мастурбатсия ин як ҳолате шудааст барои ӯ, яъне воситаи зиқии худро баровардан шудааст. Хуб, мақсади асосӣ яъне ин аст ки шумо яъне ба қавли гӯем ба забони русӣ заминяючи ягон чизро ёбед, ягон коре ки шумо ба он банд шавед ва вақте шумо ба ин корҳо нашавад ва шумо яъне ки шавқу рағбати шумо ба ҳамон чиз бошад. хуб, дӯстони азиз, бояд як нуқтаи бениҳоят муҳимро донед. Зиндагии мо фақат аз алоқаи ҷинсӣ иборат нест. Дигар чизҳое аст ки онҳоам муҳим ҳастанд ва одам метавонад аз он ҳаловат барад. Фақат дар бораи ин корҳо набояд фикр кард. Дар бораи дин, дар бораи бизнес, дар бораи пешравӣ фикр кунед. Аз ҳама ҷиҳат бовар кунед, қафо мондагӣ ҳастем. вақте ҷавон ҳастед, яъне ёш ҳастед, ҳамон энергияе ки шумо доред, потенсиале ки шумо доред, ҳамона беҳтар мешавад ки ба ягон чизе ки созанда аст, ягон чизе ки ба худи шумо фоида меорад, ба миллати худамон, яъне ба тоҷикон фоида меорад, ё ки ба дин фоида меорад, ҳамин амалҳоро иҷро кунед, дӯстони азиз. ва вақти зиёдие ки шумо доред, ба ҳамин амалҳо агар ки сарф кунед, энергия шумо дар ҳамонҳо сарф шавад, якумаш ки шумо фоида мегиред, дуюмаш ин ки ба ин амалҳое ки гуфтам, яъне ба худризоӣ даст намезанед. хуб, ҳар дақиқа фикр кардан дар бораи алоқаи ҷинсӣ, фикри ҳамин амалҳо яъне ба он оварда мерасонад ки ғадудҳои мардонаи шумо яъне моеъ ҷудо мекунад. масалан гирем простатаро, простата моеъ ҷудо мекунад ва оқибат ҳамон простата, яъне ки агар ҳамон сокаш ки набарояд, яъне застоини простатит мешавад ва ин ҳолатро тавбат кардан бовар кунед бениҳоят душвор аст, дӯстони азиз. Дар ҳамин ҷо бисёриҳо мепурсанд ки доктор, масалан агар ба худризоӣ машғул нашавем ва ин корро партоем, мардонагӣ паст мешавад ё ки не? Бале, албатта ки мардонагӣ паст мешавад, лекин ин муваққатан аст. хуб, ин функсионалӣ аст, яъне вақте шумо назди оилаи худ рафтед, боз мардонагии шумо барқарор мешавад. инчунин бояд гуфт ки агар шумо ба худризоӣ машғул нашавед, организм ҳамин гуна сохта шудааст ки пас аз чанд муддат оби манӣ дар хоб ё дар бедорӣ ғайриихтиёрӣ аз шумо хориҷ мешавад. Инро полюция мегӯянд дар тиб. Одатан дар 2-3 ҳафта як маротиба ё дар баъзе ҳолатҳо тезтар рух медиҳад. яъне ин ба қавле гӯем индивидуал аст. баромадани оби манӣ шуморо муҳофизат мекунад ва намегузорад ки шумо застоини простатит шавед. агар дар шумо ин ҳолат, яъне полюция дида нашавад, пас аз муддати намедонам дарози худдорӣ аз мастурбатсия, дар ин ҳолат ҳатман ба назди уролог ҳатман бояд равед. баъдан мепурсанд ки дар як ҳафта як маротиба кунем зарар дорад ё не? дар як ҳафта як маротиба ин навиашияи мастурбатсия ҳисоб намешавад, вале биёед рӯи рост гап занем. вақте шахс дар як ҳафта як маротиба мекунад ин корро, дар бисёр ҳолатҳо ӯ оҳиста оҳиста дар як ҳафта 2 маротиба, 3 маротиба, 4 маротиба ва ҳамин гуна зиёд кардан мегирад. бениҳоят яъне ки кам аз ҳолатҳое ки шахс гӯем ки дар як ҳафта як маротиба худро қонеъ кардан, яъне ки бас кунад. хуб, инам мисли ҳама намуди дигар вобастагиҳо ё зависимости аст. ҳама амал аввал аз хурд сарф мешавад ва оҳиста оҳиста албатта ки зиёд шудан мегирад. хуб, баъдан саволҳо пайдо мешаванд ки доктор, агар ин корро умуман накунем, ягон зарар мегирем ё не? Агар шумо умуман наворҳои фаҳш, сурату наворҳои духтарҳоро тамошо накунед ва ҳамавақт ба ягон чиз машғул шавед ва бекор намонед, яъне ба бизнесу дигар корҳо машқ кунед ва ҳамин хеле кунед ки фикри шумо аз алоқаи ҷинсӣ дур бошад ва дигар амалҳо, яъне ки банд бошед ва инчунин дар шумо полюция дида шавад, дар ин ҳолат худдорӣ кардан, яъне накардани худризоӣ ба шумо ягон зарар наметавонад ки биёрад. баъзе таҳқиқотҳо мегӯянд ки гӯё ки рак простата мешаваду фалон чиз. ин аз нигоҳи доказательной медицина, яъне исбот шудагӣ нест.
خب باز این چنین سوالها بود که در دین ما در حدیث اومده است که روزه گیرید و این شما رو محافظت میکند از این عمل ها، یعنی که دست نمیزنید. از نگاه تیپ چگونه است؟ بله از نگاه علم، از نگاه تیپ هم همین خیلی است، یعنی گشنه بودن سبب می شود که شهوت شما پست شود، ولی این موقتا است و این وابسته است از گیپوتالاموس. یعنی در عموم باید شما دونید که اگر آدم سیر باشد شهوتش زیاد می شود، ولی که اگر که گشنه ماند شهوتش پست می شود. خب دوستان عزیز، در اینجا نوار به انجام می رسد و شما باید دونید که در این موضوع فکرهای گوناگون زیاد هستند و برای همین من کوشش کردم که معلومات های درست رو جمع کنم و این چنین فکر شخصی خودم رو نیز گفتم. در آخر باید گفت که البته مقصدی من تنها فهماندن است، ولی این عمل رو کردن و یا اینکه نکردن این در دست خود شما است. نوار رو با دوستان خود روان کنید تا آنها هم از این نوار باخبر باشند. خداوند هیچگاه بیمار نشوید. خیر.